Салом алейкум. Дар ин видео тарзи пинҳон кардани, яъне ки скривать кардани ягон барномаро аз экрани телефон нишон медиҳам бе истифода аз ягон барномаи дигар, яъне ки бо истифода аз функсияҳои худи телефон пинҳон намудани ягон барномае ки ба шумо зарур аст. Метавонад ягон барномае бошад ки шумо аз он бистар истифода мебаред ва намехоҳед ки дигарон ба он барнома дастрасӣ пайдо намояд. Масалан, ин метавонад почта бошад, метавонад сообщения бошад ё ки метавонад ягон барномаи дигар. Ман барои мисол инҷо як барнома аст, барномаи 101 ғазали Саъдии Шерозӣ. Ҳамин барномаро ман ҳозир кӯшиш мекунам ки тавассути функсияи дохилии худи телефон ин барномаро пинҳон намоям ва ба шумо нишон медиҳам. Ин дар экрани сеюми телефони ман аст. Сеюми экрани телефон аст. Мана инҷо мебинед сеюми экрани телефон ду ҷойгир аст дар ахирон экран. Мана дастпача нишон медиҳад ки сеюми экран ҳаминҷо аст ва кӯшиш мекунем ки ҳамин барномаро пинҳон намоем. Барои ин дохил мешавем ба настройкаи телефон, ба қисмати главный экран, яъне ки экрани асосии телефон. Аз ин ҷо аз поён интихоб мекунем скрит приложение, яъне ки пинҳон намудани барнома. Ва мебинем ки ҳамин барнома аз чунин сабабе ки бо рақам сарф мешавад, аз ҳамон болои суда аст. Дар болаш як гирдча аст, онро интихоб мекунем ва ин барнома аз поён ба қисмати скрити приложение ончуне ки мебинем гузашта ва мо кӯшиш мекунем ки барномаро камтаре каме бошад, экранро торитар мекунам, шумо хонда тавонед. Бале, худи ҳозир барнома аз қисмати дастрасии умум ба қисмати пинҳоншуда, яъне ки ба барномаҳои пинҳоншуда гузашт ва тӯгмачаи готоворо пахш менамоям. қафо бармегардем ва меравем, мебинем ки барнома нест шуд. Барои ман камтар инҷо ҳам барнома буд, ҳозир ҳам барнома нест шуд. Бармегардем дубора барои намоиш нишон медиҳам ки барнома дар инҷо нест. Барои дубора пайдо намудан метавонем боз ба ҳамон қисмати телефон дигар ҷо пахш кардам. Главный экран, скрити приложение ва барномаи пинҳоншудаи худро дубора барқарор мекунем ва тугмаи окейро, яъне ки готоворо пахш менамоем ва бармегардем ба ҳамон, мебинем ки он барнома боз пайдо шуд. Такрор мекунам ки ин метавонад кадом барномае ки хоҳед ҳамон барнома бошад. Масалан, шумо метавонед ягон барномаи ютубро пинҳон кунед, то ин ки кӯдакҳо дар хона аз барномаи ютуб бисёр истифода накунанд ва ютубро дар инҷо мемонам барои пинҳон кардан ва барои намоиш. Як бор дигар медароям ба қисмати настройка, главный экран, скрит приложение ва ютубро ютуб пайдо кардем ва ютубро мо кӯшиш мекунем ки аз қисмати дастрасии умум ба қисмати пинҳон, яъне ки скрити приложение дохил намоем. Ман дохил намудем скрити приложение ва тугмачаи готоворо пахш мекунем. Меравем ба экрани асосӣ, мебинем ки ютуб нест шуд. Ва барои барқарор кардан медарем боз ба главный экран, скрити приложение, аз қисмати пинҳоншуда онро мегирем ва тугмаи готоворо пахш мекунем. Тамом, барнома барқарор шуд. Як бор дигар барои дар хотир мондан зуд ба ҳамин қисмати будагӣ медарам, яъне ки медарем ба менюи телефон, главный экран, қисмати главный экран ва аз он ҷо интихоб мекунем қисмати скрит приложение ва кадом барномае ки шумо мехоҳед ки ба он дигарон дастрасӣ пайдо накунад, онҳоро аз қисмати дастрасии умум гирифта ба қисмати пинҳон равон мекунед. Яъне ки ман мисол мегирам девони Ҳофиз Шерозӣ ва 101 ғазали Саъдии Шерозӣ. Тугмаи готово
марҳамат, барномаи 101 ғазали Саъдии Шерозӣ нест шуд. Ташаккур барои диққат. Саломат бошед.